Бачада гирифтан ҳам мактаб лат кӯб карда овардем. Мошина андохта. Ки латат кард? Як дуташ. Барои чӣ лат кардан? Барои бидуру ма ата поиска ки мо хуб мерем саҳар. Поиска надодам, хеле кардам, задам. Бисёр задан? Дар куҷоатон задан? Миёнам да, сарам да бисёр зад. Аҳо, саломатитон чӣ хел аст? Сарам бисёр зад, миёнам. Ин ҳодиса дар назди мактаби деҳа ҳамин хел гуфти чӣ ки как барое ки ҳам овардан, бисёрӣ омадан, дар онҷо ҷамъомад кардану яке ҳамин аблавчико рафтану ҳамин бачаҳоро аз дари мактаб як тараф кашида, лату кӯб ба дари мошин пеш карданд. Бисёр шикоят дорем, ки ношоиста рафтор мекунанд. Рафта дар деҳаҳо ҳама рақами азоб медиҳанд. Ин мардак ватани сар дорад, хизмати модар ватан дорад, не ки лату кӯбу ҷароҳат бинаву баъд ба хизмати ҳарбӣ барад. Худи шумо натонистед сари вақт ҳозир шавед аз ин? Ҳозир шудам, ҳозир шудам, дидам воқеа кора писар накардам. 10 нафар будан, гирифтан, лату кӯб дар дари мошин пеш карданд. Дар куҷо ин бахсус? Дар дари мактаб, дар назди мактаби деҳа. Кадом қишлоқ? Қишлоқи деҳаи Эргаш, деҳаи Эргаш. Ҳамаи муаллимо ҳама дидан. Даъватнома овард будан барои бача? Бе даъватнома. Бе даъватнома. Ҳамон ҳуҷҷатҳое ки бачатона дар ҳақиқат тасдиқ мекунад, ки саломатиш хуб набуд, намедонам, асаб шаст, ҳамонро мешавад ки барои мо бибинем? Дар куҷои духтур? Яъне ки и бачатон 28 сола бошад, то ин вақт барои чӣ хизмат накард? Охи, гуфтам ки маззаш набуд. Ай аввалам касалман буд, як касал мегирифтакшам. Баъд хай марда хуҷаинам як чашмаш намебинад, чашмаш пӯшидаги. Ҳами бача роҳбари ҳами чи гӯсфанда ҳами мекунад. Сардори хоҷагитон ай? Аҳа, яъне даҳмардагӣ мекард. Даҳмардагӣ мекунад. Ҳами бача рӯ чи моро мегузаронда.